дар наздикии Санкт-Петербург фаъолияти маркази тақсимотии шабакаи супермаркетҳои Перекрёсток амалан фалаҷ гардидааст. Зеро пас аз кушта шудани як харидор, пулис ва Росгвардия рейдҳои густурда мегузаронанд. тибқи иттилоъ беш аз 100 мошини боркаш имкони борфарорӣ надоранд ва садҳо тонна мол интизори холӣ шудан аст. дар ҳоле ки то тақрибан 600 корманд барои вайрон кардани қонунгузории муҳоҷират ба ҷавобгарии маъмурӣ ҷалб шудаанд. сабаби шиддат гирифтани чораҳо ҳодисаест, ки чанде пеш дар маркази савдои Сити Мол рух дод. харидори 24-сола аз ҷониби муҳофизон ҳангоми боздошт ҳалок шуд. ба иттилои следственный комитет, ду муҳофиз боздошт шуда, гумонбари асосӣ ба Ӯзбекистон фирор кардааст ва ҳамаи онҳо ғайрирасмӣ фаъолият доштанд. Да нам они успокаивают. На Пионерской. Это что это? У него получил ты, блядь. Может, сейчас